бо истифода аз рӯзҳои мусоид кишоварзони мамлакат аз майдонҳои гандум ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. тибқи маълумоти фаврии раёсати растанипарварии вазорати кишоварзӣ, рафти ҷамъоварии ҳосили ғалла мувофиқи вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба ҳолати 12 июни соли равон майдони киш 280,743 гектар ба қайд гирифта шудааст ки аз он 49189 гектар даравида шудааст. ҳосили умумии ғалладонагӣ ва лӯбиёгиҳо дар соли 2020 176711 тонаро ташкил медиҳад ки он нисбат ба соли 2019 49535 тона зиёд мебошад. аз он ҷумла дар вилояти Бадахшон майдони киш 3753 гектар, вилояти Суғд зиёд аз 89000 гектар ба қайд гирифта шуд ва аз он 8000 гектар даравида шуд. вилояти Хатлон 131590 гектар ба қайд гирифта шуда 39089 гектар даравида шуд. ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бошанд 46553 гектар ба қайд гирифта шуда аз он зиёд аз 2000 гектар ғалла ҷамъоварӣ шудааст. нишондодҳои дар боло зикр гардида ҳадди ниҳоӣ набуда майдони кишти зироатҳои ғалладонагӣ баъди ҷамъбасти кишоварзон муайян карда мешаванд.